ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Дӯстон, чӣ гуна ки медонед, барои кор ва зиндагӣ дар Русия ба мо шумо корди бонкӣ зарур аст, чунки бо он бисёри корҳои мо осонтар мегардад ва Т-банк беҳтарин бонк барои хориҷон дар Русия эътироф шудааст. Дар ин бонк воқеан мефаҳмед ки одамоне аз Тоҷикистон омада ҳангоми кору зиндагӣ дар Русия бо кадом саволҳо ва мушкилиҳо рӯбарӯ мешаванд. Барои дархост кардани корди дебити Black аз Т-банк ба шумо шаҳрвандии Русия ё шумораи телефони Русия лозим нест. Ана ин бошад дизайни нави корди Т-банк аст ки дар вақти пардохтҳо лампаи диодии ӯ равшан мегардад. Ин на танҳо як корди ҷолиб ва боарзиш, балки имконияти истифода аз тамоми экосистема барои хориҷон офарида шуда мебошад. Масалан, шумо ба Русия омадед, барои қонунӣ зиндагӣ кардан, кор кардан ва истифодаи алоқаи мобилӣ шумо бояд маълумоти биометрии худро пешниҳод кунед. Ин одатан рафтан ба маркази махсус, интизор шудан дар навбатҳо ва пуркунии ҳуҷҷатҳои зиёдро талаб мекунад. Аммо барои онҳое ки корди дебити Black аз Т-банк доранд, ин осонтар аст. Агар шумо симкорти Т-банк гиред, намоянда ба назди шумо ройгон рафта ба шумо дар пур кардани ҳама ҳуҷҷатҳои зарурӣ кӯмак мекунад. Шуморо дар вебсайти хидматрасонии давлатӣ сабти ном мекунад ва маълумоти биометрии шуморо мегирад. Бо ин роҳ шумо вақтро сарфа мекунед ва ҳама чизро дар як вохӯрӣ дар макони муносиб барои худ анҷом медиҳед. Шумо дар Русия кор мекунед ва ба наздиконатон ба Тоҷикистон пул равон кардан мехоҳед. Шумо метавонед ин корро ба осонӣ, зуд, фавран бо пули маҳаллии худ ва бидуни комиссия бо истифода аз барномаи Т-банк анҷом диҳед. худи ҳозир ба ссилкаи дар описания буда даромада, ана ҳамин гуна корди дебитии диёддорро аз Т-банк заказ кунед. Мураббии Шон Стрикланд Эрик Никси гуфт ки чӣ гуна Ҳамзат Чимаевро шикаст додан мехоҳанд. Биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. Шон аз он шахсоне нест ки ба қафо меравад ё ин ки метарсад. Ӯ туро дар маркази октагон пешвоз мегирад. Лекин ҳадафи мо занозанӣ беақлона нест ки дар охири дуюм раунд ҳардуяшон хаста шаванд. Мо бояд фишор кунем ва бояд ки ин корро боақлона анҷом диҳем. Ҳамзат хатогиҳои рақибро хуб истифода мебарад. Барои ҳамин дар ду раунди аввал Шон бояд ки ором бошад. ҳадафи мо Чимаевро ба чуқурии об бурдан ва маҷбур кардан ки барои ҳар як қатра нафас ҷавоб диҳад. Ин дафъа камарбанд барои мо бонус мешавад, чунки ҳиссиёт чунин аст ки гӯё мо зидди Ҳамзат барои шавқ меҷангем, барои номзади беҳтарин. Ин тамоман дигар гуна мотиватсия аст, гуфтааст ин мураббӣ. Хотиррасон мекунем ки пеш Ҳамзат Чимаев дар зери дасти ин мураббӣ якҷоя бо Шон Стрикланд тамрин карда буд ва то ҳол онҳо якдигарро эҳтиром мекунанд. Лекин байни Ҳамзат ва Шон бадбинии сахт аст ки онҳо ҳамаи корро дар октагон саҳарии 10 май ҳал мекунанд ва чемпиони пешинаи UFC Люк Рокхолд оиди ин муҳориба чунин суханҳо гуфт. Шон Стрикланд фаъол аст ва доимо то охир меҷангад, аммо Ҳамзат Чимаев хеле боистеъдод аст. ғолиб ҳамон шахсе мешавад ки нақшаи ҷангии худро амалӣ гардонида метавонад. Ҳамзат ҳамаи корҳои даркориро мекунад ва ман фикр мекунам ки ӯ фарқиятро нишон медиҳад. Дар охирон муҳорибаи худ ӯ каме худдорӣ мекард, чунки камарбандро соҳиб шудан ва чемпиони ҷаҳон шудан мехост. Ин дафъа бошад Ҳамзат баромада ҳамаи корҳои метонистагии худро максималӣ нишон медиҳад ва ман беҳтарин версияи Ҳамзатро интизорам. ман дидан мехоҳам ки чӣ гуна Ҳамзат ин амрикоиро мешиканад. худи ман амрикоиюм, аммо ба ман одамони хуб писанданд. Ҳамзат инсони хуб аст, аз Шон Стрикланд бошад одами паст аст, гуфтааст Рокхолд. пешина соҳиби камарбанди БМФ Хорхе Масвидал системаи UFC-ро танқид карда чунин суханҳо гуфт. ма дар ин ҷо бо чемпиони навбатӣ, агар онҳо ба ин шахс муҳорибаи унвонӣ надиҳанд, пас ҳамаи системаи онҳо партов аст. ӯ чемпиони навбатӣ аст. ба ман гӯш кунед, ӯ чемпиони навбатӣ аст. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем, Масвидал ҳамдастаи худ Мавсар Евлоевро дастгирӣ карда истодааст ва боварӣ дорад ки ӯ чемпиони навбатии вазни нимсабуки UFC мешавад. айни замон Евлоев рекорди бебоғ 20-0 дорад ва бо эҳтимоли калон ӯ рақиби навбатии Волкановский мешавад. инак дӯстон, шаби гузашта Арман Царукян дар суханҳои Илия Топурия ҷавоб дод. дар навори гузашта мо суханҳои Топурияро ки Арманро пас зада буд пешкаши шумо карда будем. кадоме ки тамошо кардагӣ набошад, метавонед даромада тамошо кунед. ҳозир бошад биёед суханҳои Царукянро гӯш мекунем. Топурия ғазабнок аст ва ҳасад бурда истодааст, чунки ман дар сомонаҳои иҷтимоӣ ӯро масхара карда истодам. Илия мегӯяд ки ман ӯро ба замин афтонида наметонам. зидди ман касе ки набошад, ман ӯро ба замин афтонида метонам. агар ки ту ин қадар сахт боварӣ дошта бошӣ ки манаҳи маро дар якум раунд мешиканӣ, пас чаро гурехта истодаӣ? агар ман рақиби осон бошам, пас дар шартнома имзо гузор. ӯ зидди ман ҷангидан намехоҳад. ӯ ба вазни нимёна меравад. бо 99% ман барои камарбанди озодкардаи ӯ меҷангам. ӯ камарбанд
камарбандро озод карда ба вазни нимёна меравад ва агар ки ӯ ба вазни нимёна барояд, пас Ислам Махачев ӯро шикаст медиҳад. А вақте ки ӯ ба вазни сабук бармегардад, пас ман ӯро шикаст медиҳам ва UFC ӯро хориҷ мекунанд. Ӯ мегӯяд ки Ислам Махачевро бо тариқи усул шикаст медиҳад. Ӯ зидди Ислам ягон шанс надорад. Ҳатто Ҳабиб Исламро бо тариқи усул шикаст дода наметавонад. Топурия гуфт ки вақте мо вохӯрдем ӯ маро шапалоқ зад, аммо ягон вақт ин кор рух додагӣ набуд. Ӯ дурӯғ мегӯяд. Ман гангстер нестам, ман мардам, а ӯ бошад мард нест. Ӯ метарошад. ӯ дастҳо ва пойҳои худро метарошад. Ман мардам ва ман ин корро намекунам. Пойҳои ӯро бинед, мӯй надорад. ӯ пойҳои худро метарошад. Фикр мекунед ки ро наметарошад. ӯ бояд ки ба Грузия равад, на ин ки ба Майами. Дар Майами ӯ таҷрибаи хуб нагирифтааст, гуфтааст Сарукян. Ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинем Арман 99% боварӣ дорад ки Топурия камарбандро озод карда ба вазни нимёна меравад. Аз ҳамин сабаб ӯ барои камарбанд зидди дигар рақиб меҷангад. Ба фикри шумо дӯстон, баъди чунин муноқиша UFC муҳорибаи Сарукян зидди Топурияро ташкил мекунанд ё Топурия баъди муҳориба зидди Геҷи ба вазни нимёна меравад? Метавонед фикрҳои худро нависед. Дар канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.